вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд шоми 20 ба 21 январи соли 2019 якбора 4 дорухона воқеъ дар бозори марказии ноҳияи спитамени вилояти Суғд ҳадафи ҳаракатҳои ҷиноятӣ қарор гирифтааст. Шахсони номаълум бо роҳи шикастани қулфи дари даромад ғайриқонунӣ вориди дорухона гардида танҳо нақдинаҳои пулиро тасарруф карданд. Кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи спитамен дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти дуздро муайян карданд. Ба навиштаи вебсайти ин ниҳод дар ин силсила дуздиҳо Назриев Дусмурод соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон ки қаблан соли 2017 барои дуздӣ ба муҳлати 2 сол аз озодӣ маҳрум гардидаву 3 январи соли равон ба озодӣ баромадааст, муттаҳам мебошад. Гуфта мешавад ки маротибаи аввал низ Дусмурод Нарзиев дар ҳамин ноҳия дуздӣ содир кардааст. Ҳар 4 дорухона дар як мавзеъ дохили бозори марказии ноҳияи спитамен буданд. Масъулини шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи спитамен панҷарапӯш набудани дорухонаҳоро ки аз металли пластикӣ сохта шуданд ҳамчун ҳолати мусоидаткунанда барои амалӣ гаштани нақшаи ҷиноятӣ медонад. баъди адои ҷазо ва 2 ҳафта дар озодӣ қарор доштан Дусмурод Нарзиев ҳамин шароитро ба манфиати худ истифода кардааст. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд милитсияи ноҳияи спитамен бо бурдани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҷои буду боши гумонбаршуда Дусмурод Нарзиевро муайян ва ӯро дар зодгоҳаш ноҳияи ҷайҳун дастгир ва дар асоси парвандаи ҷиноятӣ нисбаташ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.